агар дар бораи дуруст ташкил кардани муҳити худ гап занем, нигоҳ кунед, масалан мо дӯстони зиёдем, вале дӯсте дорем ки моро қафо мекашад ва мо бо ӯ хуб ва дербоз дӯстем. дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем? ӯ инсони хуб аст. ман чунин ҳолатро дидам. ман шоҳид гаштам. хешовандон, дӯстон, ман инро аз сар гузарондам. ҳамон муҳитеро интихоб кунед ки он ҷо шумо рушд меёбед. сипас баъди якчанд муддат аз муҳити пешинаатон 40%-ашон сӯи шумо ҷалб мешаванд. пас аз дидани дастовардҳои шумо, аммо 60%-ашон сӯи шумо ҷалб намешаванд, зеро ҳамин роҳро интихоб мекунанд. шумо ҳеҷ кор карда наметавонед. ва барои ин мубориза бурдан дар кор нест. дар кор нест. шумо худо нестед ки тақдирашонро дигар кунед. онҳо худашон ҳамин роҳро интихоб карданд. ман ҳамин хел кардам. ман борҳо ҳамин хел кардам. бинед, шумо ба боғчаи бачагон рафтаед. онҷо муҳити муайяне буд. баъд ба мактаби миёна рафтед. ҳамаи он кӯдакони боғча бо шумо ба як мактаби миёна нарафтанд. баъд шумо ба мактаби олӣ рафтед. аммо ҳамаи ҳамсинфонатон ба ҳамон донишгоҳи шумо нарафтанд. магар ин нишонаи он аст ки шумо ба дӯстонатон хиёнат кардед? не, ин натиҷаи он аст ки шумо ба воя расидед. натиҷаи балоғат аст. ман баъд фаҳмидам ки ҳамин занҷираро ҷомеа сохтааст. мо донишгоҳро хатм карда барои карьера сохтан меравем, дуруст? аммо мутаассифона одамон давоми онро оқилона намекунанд. ман онро боз 10 бор такрор кардам.